Салом алейкум ба аҳли Европа. Салом алейкум ба канали Бобои Искандар. Касоне ки нав подписатсия кишидагӣ, хушомадед ба канали Бобои Искандар. Ина Субҳи Содиқи Ватан. Кадоме ки дар ғарибӣ ҳасте, муштоқи ватан ҳасте, пагодаи ҷонон гуфта гапҳо. Ҳамин абитӣ мешавад, та як футболка мехезӣ, раҳм мебарӣ. сар мекунем овид ба кирмҳои Калифорния. Кадом бародареда ки кирми Калифорния дар кора, кадом бародареда ки биогумс дар кора, ина марҳамат кунед. мо ялафора мондагем ки иҷа камака наслени гуфта гапҳо дурдурам, парранда марранда беҳад бисёр мехӯрада. Ина кирмакҳои мо, кирмакҳои Калифорния. ина бо иҷаш мегирем. ина зиҷноки кирмак. марҳамат кунед. кадомеда ки дар пеши зану фарзанд, падар, модар ҳамин кора каданияй. ина кирмакам дорем. анака мерем тарафи биогумс. ина қопҳои мо 41 килограмма, 40 кило гуфта мефурӯшад. ҳама 1 кило кайганака. ина як қоқа ҳистем камака гуфта гапҳо намеша паронем. ай сетка хушрӯ бизгара. баъд нимки қоб мебезем, қоб менем. ина ин бародареда ки биогумс дар кора, ина ба ҳамин сифат биогумс дорем. ина биогумс. фаромӯш накунед ки ҳар як зилия ай дигар ҷо мехарем ги биқай ин хӯрдагӣ гуфта ба моро меорад. майли хайр, худо нигаҳбонтон боша. ина як борга пагодаи ватан. субҳи содиқ ба ҳаматон муборак боша.